Таваллуди Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Ман Шалои Гулхоҷа дар хидмати шумо азизон ҳастам. Салом. Нахуст муруре мекунем ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз, 30 декабр. Сӯхтор на танҳо се ошхонаро дар шаҳри Душанбе нобуд кард, балки ба хонаи истиқоматии ҳамшафат низ доман зад. Хона криша, ина ҳама сӯхта валангор шид. Курпа, курпача буд. Адиёл хайр рӯзгор, чизи рӯзгори зиндагӣ, телевизор, DVD ва ҳама чӣ буд. Нархунаво дар остонаи соли нави милодӣ. Ин шабу рӯз дар бозорҳо бештар аз ҳама меваву сабзиҷот сархерадор будааст. Ай худуморо анами 16 мефурӯшем, 15 мефурӯшем. Ана ай Самарқанд меояд, 18 мефурӯшем, 20 мефурӯшем айёра. Ва Шарофиддин Гадоев, раҳбари ҷунбиши оппозитсионии ислоҳот ва рушди Тоҷикистон, ки дар Русия рабуда ва ба Тоҷикистон истирдод шуда буд, ҳоло аз иттиҳоде ҷонибдорӣ мекунад, ки зери назари Русия аст. Субҳи имрӯз якбора се ошхона дар яке аз маҳаллаҳои пуриздиҳоми атрофи бозори Саховати Душанбе оташ гирифт. Мақомоти интизомӣ мегӯянд, хушбахтона сӯхтор талафоти ҷонӣ дар пай надошт ва хисоротро ҳанӯз ҳисоб мекунанд. Оташсӯзӣ ба як хонаи истиқоматӣ низ зарар расондааст. Алишер Зарифӣ мегӯяд, дар маҳалли ҳодиса буд ва ин гузоришро барои мо таҳия карда фиристод. Оташсӯзии шаби 29 ба 30 декабр дар Душанбе ошхонаҳои Сафо, Сомониён, Наврӯз ва як хонаи истиқоматиро ба коми худ кашид. Ду ошхонаи аввалӣ комилан хароб шуда, ошхонаи Наврӯз ва манзили истиқоматӣ қисман вайрон шудааст. Сӯхтор соати тахминан 2 шаб оғоз шуда, ҳудуди як соат идома кардааст. Масоҳати сӯхтор 1500 метри мураббаъро ташкил медиҳад ва оташнишонҳо тавонистанд давоми як соат бо истифода аз 9 мошин оташро хомӯш кунанд. Ҳамсоя дара задам, шаб дер хоб рафтем. Вақт чам ами ҳамсоя дар лесинзо бурмад, овози пош, ами шалфаи поша шинидем. Бурмадам, хиёлам борон ай, ки ами алов баланд сӯхтеста. Ба келинамона бачаа ки майдак дорем, бурмеем ҳада бодам хонаи ҳамсоя ҷо кардем. Мо бурмадем тахмин 10 минут пас, да? 10 минут пас ҳамҷа расидан. Бисёр шаб пеш бадаи тарафи як мошин шамҷа бачам оварда, баъдам мошин камтар ёрдам карда. Гани вай намемуд, ҳамаам хел месӯхтанд. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон дар сомонаи расмии худ хабар додааст, ки дар натиҷаи сӯхтор ошпази ошхонаи Сомониён, ки ҳангоми сар задани ҳодиса дар дохили он қарор доштааст, ҷароҳати сабук бардошта ба беморхона интиқол ёфтааст. Ин ниҳод мегӯяд, феълан таҳқиқи сӯхтор идома дошта, сабаб ва ҳаҷми хисоротро муайян хоҳанд кард. Хонаи мо хеле хиту шоҳиди ҳоле ина мисол, хона криша, ина ҳама сӯхта валангор шид. Курпа, курпача буд. Адиёл хайр рӯзгор, чизи рӯзгори зиндагӣ, телевизор, DVD ва ҳама чӣ буд. Ин документи хонам даим боло буда, ҳама сӯхт. Ин ошхонаҳо дар яке аз маҳаллаҳои пуриздиҳоми атрофи бозори Саховат ҷойгир мебошанд. Оташ гирифтани бозору корхонаҳо дар Тоҷикистон солҳои ахир зиёд ба мушоҳида мерасад. Мақомот дар чанд ҳолат гуфтаанд, ки риоят накардани қоидаҳои бехатарӣ сабаби оташсӯзиҳо шудааст. Як садамаи мудҳиш дар роҳи Ваҳдат ҷони 8 нафарро гирифт. 4 нафари онҳо аъзои як оила ва сокинони шаҳри Норак буданд. Бино ба иттилои Вазорати корҳои дохилӣ, садамаи пурқурбонӣ нисфирӯзии 28 декабр рух дод. Ду мошин, ки яке ба самти Норак ва дуввумӣ аз Муминобод ба тарафи Душанбе ҳаракат доштанд, дар роҳи деҳаи Элоки шаҳри Ваҳдат ба ҳамдигар бархӯрданд. Аз ин ду мошин як мусофир зинда монда бо ҷароҳатҳо дар беморхонаи марказии шаҳри Ваҳдат бистарӣ гардидааст. Аз рӯи ин садамаи пурқурбонӣ таҳқиқ идома дорад. Фардо дар Тоҷикистон сокинон соли нави милодиро таҷлил мекунанд. Тавре ҳамкорони мо мегӯянд, бозорҳои пойтахт имрӯз серодам буд ва аксарият барои дастархони идона меваву ширинӣ мехариданд. Бар тибқи мушоҳидаҳои Сарвинози Рӯҳулло ва Амриддин Олимов, ба фарқ аз қабл ин бор харидорон аз рӯи имкони киссаи худ метавонистанд ё аз дохили бозор маҳсулот бихаранд ва ё аз ярмаркаҳои махсус. Баръакси солҳои пеш, қимати ғизо як рӯз пеш аз таҷлили соли нав дар бозорҳои Душанбе чандон тағйир накардааст. Масъулин мегӯянд, бо ярмаркаҳои фурӯши маҳсулот аз болоравии маводи ниёзи аввал то ҳадде ҷилавгирӣ карданд. Баъди кор аҳамият надодам, фақат ози гӯшту ҳамин хел чизоро аҳамият додам, хеле арзон. Биби Ҳоҷар Исмоилова барои хариди соли навӣ бозор нарафт ва мехоҳад маҳсулоти дилхоҳашро аз ярмарка харидорӣ кунад. Мегӯяд, бидуни ворид шудан ба бозор нархҳо барояш маълум аст. Мана шакар арзон, равған, гӯшт арзон. Дар ин бозор чӣ хел? Бозор назар ба инҷа қимат 5 сомон, 4 сомон фарқ аст. Маводи ғизоӣ дар ин ярмаркаҳо бо нархи нисбатан арзон аз дохили бозор фурӯхта мешавад. Барои мисол, дар ин ярмарка як халта орди навъи якум 180 сомонӣ, 1 кило шакар 6 сомонӣ, 1 кило биринҷи покистонӣ 8 сомонӣ ва 1 литр равғани растанӣ 5 сомонӣ нарх дорад. Аммо ин шабу рӯз дар бозорҳо бештар аз ҳама меваву сабзиҷот харидорӣ зиёд дорад. Хориҷӣ ананас, киви, грейпфрут, апелсин, мандарин, банан. Ва хориҷӣ. Мисолан банан 4 сомон, 2.5 сом мешавад, 3 сом мешавад. Себ буд 25 сом, 15 сом. Тоҷирони ҳам ки харидорон аз гаронии нархи маҳсулоти онҳо гила мекунанд, далелҳои худро пеш меоранд. Мегӯянд, бархе аз маҳсулоташонро аз хориҷи кишвар ворид мекунанд, ки боиси гаронтар будани нархи он мешавад. Ай худоморо анами 16 мефурӯшем, 15 мефурӯшем. Ана ай Самарқанд меояд, 18 мефурӯшем, 20 мефурӯшем аюра. Там амо ясм дусм разница кадиста. Аввал арзонтар буд. Таъсиси ярмаркаҳои фурӯши маводи ғизоӣ дар бозорҳои пойтахт дар ҳолест, ки афзоиши нархи маҳсулот дар арафаи ҳар иду маъракаҳо барои сокинони Тоҷикистон кори муқаррарӣ шудааст. Дар баробари таъсиси ярмарка дар бозорҳои пойтахт ҳузури кормандони ниҳодҳои назоратӣ дида мешавад. Онҳо нархи ҳар маҳсулотро назорат мекунанд. Бозоршиносон мегӯянд, маъмулан афзоиши нархи маҳсулот дар бозорҳо бештар ба он иртибот дорад, ки талаботи мардум якбора ба маҳсулоти мавриди назар меафзояд. Ба гуфтаи онҳо, талошҳои мақомот барои ба танзим даровардани нарх муваққатӣ аст ва барои дарозмуддат нархҳоро аз болоравӣ пешгирӣ намекунад. Шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред. Бинандагони азиз, то ин замон дар бораи сӯхтор дар бозори Саховати Душанбе, садамаи маргбори сокинони ноҳияи Норак ва нархҳои соли навӣ дар пойтахти Тоҷикистон барои шумо гузориш додем. Ва дар ин қисмати барнома суҳбате дорем бо раҳбари ҷунбиши оппозитсионии ислоҳот ва рушди Тоҷикистон дар бораи пешниҳоди онҳо ҷиҳати ворид шудани Тоҷикистон ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё. Аммо қабл аз он таваҷҷӯҳ кунед ба як огаҳӣ. Охири ҳафтаи гузашта Ӯзбекистон эълон кард, ки барои пайвастан ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё омодагӣ мегирад. Дар айни замон ҷунбиши мухолифин ислоҳот ва рушди Тоҷикистон бо нашри як изҳорот хостори ба узвияти Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё пайвастани Тоҷикистон шуд. Ҳоло дар хати мустақим бо мо раҳбари ин ҷунбиш Шарофиддин Гадоев қарор дорад ва умедворем дар чанд дақиқаи дигар метавонем аз ӯ ба суолҳоямон посух бигирем. Дуруд, Шарофиддин. Дуруд, салом ба шумо ва бинандагони радиои Озодӣ. Хуб, саволи якумам ин аст, ки чаро ҳамин ҳоло ин пешниҳод аз сӯи шумо садо медиҳад? Яъне ҳамзамон бо пешниҳоди Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон, яъне ин тасодуф аст? Не, мо бо ин тасодуфан аст, албатта, чун ҷунбиши ислоҳот ва рушд тӯли 1.5 сол аст, ки бо ҳамин лоҳия кор карда истодааст ва аслан мо барои рушди иқтисоди Тоҷикистон чандин лоҳияҳоро омода кардем. Яке аз лоҳияҳои мо дар натиҷаҳои гузарондани санҷишҳо барои баланд бардоштани рушди иқтисоди Тоҷикистон ба ин назар расидем, ки қадами аввалия дар баланд бардоштани рушд ва бунёди корхонаҳои нав дар Тоҷикистон ин метавонад ворид шудан ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ба мо кӯмак кунад. Шумо фикр мекунед, Тоҷикистон аз узвият чӣ фоида мегирад? Бубинед, мо иқтисоди миёна ҳатто надорем. Иқтисоди мо дар як ҳолати варшикастагӣ аст ва мо ба мубаддал гаштагием ба як кишвари масрафкунанда. Ва дар ин ҷо метавонад он нарху навоҳо ва он қимате ки имрӯз дар кишвари мо ҳастанд, ба инҳо то як андоза то 30-35% нархи онҳоро поён биёрад. Хуб, бубинед, Шарофиддин, шумо аз фоида ҳоло чанд ҷумла гуфтед, ман гапи шуморо фаҳмидам, аммо то имрӯз 5 кишвар ки узви ин созмон ҳастанд, мо шумо хуб медонем. Аммо тавре мебинем, Лукашенко барои мисол, президенти Беларус, зоҳиран аз дохил шудан ба иттиҳод пушаймон аст, чун мегӯяд солона кишвараш 9 миллиард долларро аз даст медиҳад. Ҳамин гуна мардуми Қазоқистону Қирғизистон низ розӣ нестанд. Кишварҳо байни ҳамдигар мухолифат доранд. Хуб, ману шумо ҳадс мезанем, шумо мегӯед шумо таҳлил кардед, аммо онҳо аллакай суду зиёнро ба қавле дар пӯсташон эҳсос карданд. Аз ин шумо нигарон нестед? Бубинед, вақте ки Қирғизистон вориди Иттиҳоди иқтисодии Осиё шуд, моҳи августи соли 2015, чандин ширкатҳои туркӣ аллакай дар Қирғизистон корхона бунёд карданд ва доранд шаҳрвандони Қирғизистон дар ин корхонаҳо кор мекунанд. Чун онҳо бо назардошти бозори Русия ва Қазоқистон ва дигар ҷоҳо шумо мо мехостем мушаххас дар бораи иттиҳод суҳбат кунем, Шарофиддин. Ва бале, он кишварҳое ки ба мисли Қазоқистон ва Беларус аз ин зиён диданд, ба хотири онҳо як иқтисоди миёна доштанд. Як иқтисодӣ доштанд ки дар рақобат иқтисоди Тоҷикистон ки дар пасттар аст, яъне онҳо миёна ҳастанд, Тоҷикистон пасттар аст. Бубинед, бо назардошти маоше ки мисол шаҳрвандони Қазоқистон мегиранд, шаҳрвандони Беларус мегиранд ва он шарту шароитҳое ки дар Қазоқистон ва Беларус ҳаст, дар Тоҷикистон як каме фарқ мекунад. Мо аз лиҳози қувваи корӣ мо дар ин ҷо бурд мекунем, аз лиҳозе ки мо дар оянда барқи худмонро тавлид мекунем, аз ин аз лиҳозе ки мо ашёи хом дорем, ҳама инҳоро ҷамъ кунем ва ба хулоса агар дар охир биёем, мо дар ҷои зиён мебинем, вале фоидаи ин агар мо 30% дар ин ҷо зарар бинем, вале 70% дига мо дар ин ҷо фоида мебинем ва барои бештар ин барои мардум бештар кӯмак мекунад. Аммо бубинед, Шарофиддин, ҳоло тоҷикон масалан дар Тойота мегарданд, дар Мерседес мегарданд. Шумо мехоҳед ки онҳо ба Жигули бишинанд? Не, чаро имрӯз ширкатҳои ҳамин Тойота ва дигарҳо истеҳсолот дар дохили Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё истеҳсол мешавад мошинҳо? Яъне бубинед, чун ки Русия нефтро арзон накардааст, фақат Жигули аст ки истеҳсол мекунад ва шумо мехоҳед ки Тоҷикистон ба ҳамин роҳ биравад. Ширкатҳои бузурги ба мисли Ниссану Тойотае ки шумо қайд кардед, инҳо аллакай дар дохили Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё истеҳсолоти худро ба роҳ мондаги, ҳатто Мерседес истеҳсоли худашро ба роҳ мондааст. Масъалаи ин масъала роҳи ҳалли худашро пайдо мекунад, вале масъалаи бозори нафту дигар ҳамон НДС ва ҳамон чизҳое ки дар дохили бозори ягонаи иқтисоди Авроосиё мешавад, ҳаминҳо аз байн меравад. Бинандагони азиз, мусоҳибаи бо Шарофиддин Гадоевро дар шакли комил шумо метавонед дар Озодӣ видео канали мо дар YouTube тамошо кунед. Таиба Сафарова, сокини 24-солаи деҳаи Сомониёни ҷамоати Чоркӯи Исфара, рӯзи 29 декабр дар марз бо деҳаи Кӯктоши ноҳияи Бодканди Қирғизистон аз тири силоҳи шикорӣ захмӣ шудааст. Як манбаъ дар ҳукумати Исфара ба Радиои Озодӣ гуфт, мақомот ҳодисаро таҳқиқ доранд. Ба иттилои ӯ, зани маҷрӯҳ бо ёрии ҳамдеҳагонаш ба бемористони марказии Исфара интиқол ёфта ҷарроҳӣ ҳам шудааст. Мақомоти марзбонии Тоҷикистон Қирғизистон албатта то ҳол расман дар ин бора ҳеҷ иттилоъ ва тавзеҳе надоданд ва ҷузъиёти ҳодиса ҳам маълум нест ва ҳанӯз рӯшан нест ҳодиса тасодуфӣ будааст ё барқасдона ва тир аз куҷо зада шудааст. Аммо чанд нафар аз ҷумла сухангӯи ҳукумати Исфара дар Фейсбук навиштанд, тирпаронии замоне сурат гирифт ки Таиба Сафарова барои гирифтани об аз хонааш ба берун баромада буд. Як намояндаи ҳукумати Бодканд эҳтимоли даст доштани сокинони Қирғизистонро дар ин ҳодиса рад кардааст ва шумо метавонед тафсилотро дар вебсайти мо бихонед. Бинандагони азиз, бо нигоҳ ба ақрабаки соат нашри имрӯзаро ба поён мерасонем. Зимнан ин барномаи охирини хабарӣ дар соли 2019 аст. Фардо ва пасфардо шумо имкон доред барномаи вижаи соли навиро дар Озодӣ видео ютуб тамошо кунед. Ман бошам бо хабарҳои нав дар соли 2020 дар хизмати шумо қарор хоҳам гирифт. Бароятон дар соли нав хушӣ ва ободии рӯзгорро таманно дорем ва ташаккур ки бо мо ҳастед. Дар соли нав шуморо мунтазирем. Соли наватон муборак.